Assalomu alaykum aziz muxlislar, birta like bo'lsin, meni kanalimga obuna bo'lsin. Peshaki katta rahmat. Assalomu alaykum azizon, do'ston va mehriboni man. Xush omadin ba kanali mo. Like obuna shudanro faromush nakining. Aziz muxlislar, meni kanalimga monetizatsiya, pin kod, второй шаг ошибка и так далее. бародарони азизи ман, дар каналҳои мо мисол проблемаҳои шуморо ҳал карда метавонем. Аз он ҷумла монетизатсия гирон кардан, шаги ду ошибка мешава, ҳалш мекунем. AdSense дар кора ҳалш мекунем. Пинкод гирифта наметавонем, ҳалш мекунем. Ва налоги информатсия пур мекунем. бародаро дар бораи пинкод, налоги информатсия, монетизатсия каме маълумотон метиҳам. ҳатман то охир тамошо кунен. бародаро, вақте ки 4000 соата 1000 подписчика шумо фаъол мекунен, монетизатсия равон мекунед, хушбахтона монетизатсия қабул мешава ва баъдан $10 кор мекунен. Адресотон правилно нависондагӣ боша, аз ҳамон адресо шумо уверен бошен ки пинкод мегирен. пас аз худди Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба шумо пинкод равон карда мешава. Пинкода мегирен, дар канал ворид мекунен, налоги информатсия пур мекунен, сума мегирен, карта дабоид мекунен. Хулоса дар бори пинкод аввал гап мезанем. Пинкод ҳамагӣ 4 моҳ срок дорад. течени 4 моҳ шумо пинкода нагирен, ҳамо AdSense шумо заблокируд мешава, проблема мешава ва монетизатсия мурданаш мумкин аст. ва баъдан ҳами проблемао кишид, ҳатман занг бизанен, боз ҳам чораша мо мебинем. мегзарем ба қисми дуюмгиш, яъне ки пинкода шумо заден, налоги информатсия дар кораи шумо да. налоги информатсия чӣ рола бозӣ мекунад? налоги информатсия, бародарон азиз мухлислар, ай $100 $30 ша мегира, яъне ки 30% ҳами кори шуморо $33 ша даже мегира. хулоса ай $200 60 чанд доллар тона ҳамин хел гирифтан мегира сума. ва баъдан бародарони азизи ма, шумо налога пурки карден, YouTube дига суми шуморо кордор намешава, сумтона ба ҳазор хоҳен гирифт. хушбахтона ҳамин корора допустим шумо буд карден, баъдан карта дабоид мекунем. картатона реквизитона дабоид мекунену баъд худохостагӣ бошад. YouTube вақте ки якумин бор ҳамаи ҳамин корора шумо мекунен, атак дига блогеро 21-22 число ай YouTube сум мегиранд. шумо вақте ки якумин бор ҳамин кора мекунен, налоги информатсия, пинкод, ҳама чира мегирен, шумо да суми шумо моментально дар картаи шумо гузаронида мешава. барои чи? барое ки YouTube клиентои нав уважат мекуна, YouTube клиентои нав дӯст медора ва мехоҳад ки қатиш ҳамкорӣ кунен. барои ҳамо пули шумо моментально мегзара. хушбахтона ҳамин корора ки карден, видео парфтан мегирен, идея да мегзарен, чанд суме ки кор карден, оштон шава, нӯши ҷонтон шава. як ҷода рафта мисол азоб намекашен. ҳозир технология шудагиай, ҳозир калата камтара кор мефармӣ, як ҷода кор мекунӣ, азоб намекашӣ. касоне ки азоб мекашанд, мисол уно шанс надоранд, уно совод надоранд, уно сум надоранд, уно кала надоранд. барои ҳамун шумо каме агар калатона кор бифармен, меоен дар ҳамин соҳа сум кор мекунен. бародаро, каседа ки ҳаминтари каналҳоро надорену мехоҳен дошта бошен, пас занг бизанен. ҳамин бобои ёғонӣ дар хизмати якояки шумо қарор дора ва ҳар як каналҳои беҳтарина баҳри шумо тақдим мекуна ки шумо аз ин каналҳо иншоаллоҳ баҳра мегирен ва аз ин каналҳо сум кор мекунен. ҳар як канал нарху навои худша дора. бародаро, дар айни ҳол як канали фурӯшии беҳтаринай барои шумо пешниҳод карда мешава ки ин ҳами барои тай, барои тай, барои ваяй, барои яй, барои ҳама тай. хулоса касе успеҳ куна ҳамин канала бигира ва аз YouTube боша
конкретно доллар, евро, сомони, юган кор кунад. ва бародаро ҳаматонда пешравиҳо хоҳонам дар касбу кортон. аллоҳи меҳрубон баракаттон тия ва бигзор ҳар рӯзатон гулгул шукуфон боша. тоҷикистони азизамон гулгулу гулгул шукуфон боша. боқи ҳаматонро ба аллоҳи меҳрубон меспорам. худо ёро нигаҳбонтон. дар канал обуна шен то видеои оянда боша. با ما بمانید.